Ҳар касе ки ба адои намоз беаҳамиятӣ мекунад, гӯш кунад. Савганд ба Аллоҳ, рӯзе мерасад, ки туро бар китф бардошта бурда дафн мекунанд ва ҳар чизе ки ту ҳоло мебинӣ, нест хоҳад шуд. Пас бо диққат гӯш кун, Аллоҳ аз ту розӣ бошад. Касе ки намоз намехонад, бо Фиръавн, Ҳомон, Қорун ва Убай ибни Халаф эҳё хоҳад шуд. Ин чаҳор нафар кистанд? Фиръавнро аз ислом қуввату қудрат ва мақоми баланд ғофил кард. Ҳомон барои мавқеъу вазифа намозро тарк кард, то ба пешравиаш халал нарасонанд. Қорунро бошад, сарваташ парешон кард. Ва Убай бошад, оё медонед, ки чӣ ӯро парешон кард? Убай ин ҳамон ягона шахсест, ки худи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ӯро ба қатл расондааст. Бадтарин одам он касест, ки ӯро Паёмбар куштааст, ё оне ки Паёмбарро куштааст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз тамоми инсоният касеро накуштааст, ба ҷуз ин. Ва оқибати бад ин аст, ки касе намоз намехонад, ҳамроҳи ин чаҳор нафар зинда мешавад. Аз барои Аллоҳ ба ман бигӯ, оё мехоҳӣ, ки ҳам